Assalomu alaykum. Ами да бораи ҳамон духтаракое ки комментария мекунанд дар таи видеои ман, как же он меня бесит. Рӯё чат сиёҳи хито қазол нате биги блог дамон ма чува кино мекунӣ рӯё чат сиёҳ медирӯи ҳар бега ба видеои ма чиликак мезанӣ да баня бо ма как же тебя бесит мекунам а. О чат марахта гарени наги нанавис бачаҳо шумо ҳам ахорат накунед ҳам болора нигоҳ кунед я номер мондагим по поводу реклама по поводу разборам ҳамуда занг бизанед. дар кор нестайда тай комментария ақорат кардан и гаренигита нишон наметиҳа мирғита нишон метиҳа мирғита бародар бемана похуй бехита хужемени гуноҳа ҷам кадисти جورایی روزدار یاری تخدا ای سر تا به قدم بهار یاری تخدا ای صبحی سحر تا به نمازی شامه ای دیده انتظار یاری توغریک خب آزیمت دا یکتا چیستان میگم دلینگا میورداریم تلاش میکنیم ما گفتیم کنم خیلی فکر میکنم بانام خدا به معنی نیست چیا؟ اسباب روزگار در زندگی هم استفاده میبرن در دهات زیادتر استفاده میبرن چی دلینگا میبردیم دلینگا میورداریم تلاش میکنیم اسبابای یاردم میکنیم در قشلاق در دهات بسیار استفاده میبرن ای خالی алафчикнак салому алайкум ҳама касае я бори дигар ба ин рӯзи мубораки рамазон ҳамата табрик мегум ама гуфтанием ки да ҳама 10 қувваи чилаик паву одамоеш ҳастанд ки ай ҳисоби шикам танқисӣ мекашанд камкам зиқанд лекин зиқ нашавем худованд ҳамата бо қувват метиҳа иншааллоҳ ай моҳ то охирша мегирем ҳаматонда эмони мустаҳкам я бори дигар рамазон муборак боша моҳи бузурга дар паноҳи аллоҳ боша کار مدونه که در این لعنه خالی ماشینگیری هست یک همه گیرون نسید میبینه حال که گفورم ماما رو چکو میکنی؟ چه خالی مردم نگوی گپا ما دیوونه میشم دیوونه تو میفهمی امیرا نگوی خالی گپ اما شما بچه رو نمیدونم زن میگیری یا میخوان ما نمیدونم نکه که دیوونه رای دست هر چه اومدن ممکنه She's boxing you now. Хицака акай очки гарени будай смс а голи мебини прикинь мада смс омадаги рӯзи ғалаба мубория аки чӣ маъне дора ҳамун ай рӯзе ки ҳаме ҳабиб конра мочка кардаги ҳамун рӯз рӯзи ғалаба эълон шидаги худонда праздник шумо дам мубория Sweet Jesus, give me more nanas. Again. به امر خدا برگ نریزد زی درخت گر امر شود نه برگ ماند نه درخت
ин гапҳо маънои калон дора бародаро. Бароям гуфтаниам ки дар ин моҳи шарифи рамазон, дар ин моҳи бузург сари як сағираро сила кардан хеле савоб аст. мақсад гуфтаниам ки хубӣ кардан наметонен, дар ҳамин моҳ бадӣ накунен дар ягон кас. дар панои Аллоҳ бошед. Эти щенки молодые ничего о пранках вообще не знают. Вообще ничего не знают. Какие-то розыгрыши глупые. Фигня вообще. Вот мой друг сегодня утром придет в гараж за машиной, чтобы поехать на работу. И, наверное, не сможет уехать. Потому что машина в гараже осталась. Вот это розыгрыш. Вот это я понимаю. Учитесь, друзья. Гушке бача, ай сами михал, навиштом ты гушке. ҳаёти бедаётай вай мегира басанг биза пацанки мехритира туғри мега боби маё чи даячко гишнай брате даруста мачка качка ҳаёт қомати дева намегуф бева мегуф братом леван канистай брати леват ту хун бақич брати ки ти да женева бовари рагум кардам агирда атрофам бади қатема намеша фамида ҳеҷ кара ҷазираи система ҷазираи система то вақте ту пашиди дори шағола барои хедат мегем братам метақем пула моламу метақем пула моламу метақем пула моламу ассалому алайкум. рӯзи саиди ҷумъа ба тамоми кулли мусалмонони рӯи дунё муборак боша. рӯзи беҳтаринай бо моҳи бузургай моҳи шарифи рамазон. яъне ин моҳ да ҳама дарои тавба ҳуям бозан барои моҳу шумори мусалмонора метонем бирен масҷидода бишинен сидқан тавба кунен ва чи орзуи нияти неке дорен иншааллоҳ амалӣ мегарда. чи дигара гуфтанием ки ҳамин бозори хед монда медроӣ ҳамаи чиро қимат кардиян. зелин чӣ буд 50 дирам 30 дирам я сумду 3 сум фурӯхтистиянаш. мепурсӣ чӯ иқа қиматай меган $1 қимат шида ё ки бозорда қиматай хеле шидай. аллоҳ ҳидоятон кунад. дигар давлатҳорам ҳастан охи мусулмонӣ дар не хӯрокворӣ тамоми либосҳау чизи дунёша аксия тахфиф кардиян ки беда ҳамин моҳ мояд савоб бигирем. Вот ранги хичка, ишки без сайта личка. Мы фамам кам сишка, ты мара навозишка. Мышка, мы шапем до каска то сахара. Сарнате домани мара, намё витари бачара. Эй, ту будан